Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали меони канали Қодиров Сайбурҳон. Дархости зиёд мухлисон хоҳиш кард ки ҳамин гоҳ биё парто. Бародар хоҳиш кард ҳамин гоҳи мара парто. Суханашон нефтем, бародар ина сабти навори худро кардесем гоҳи сементал. Сементал. Дитта зоидага меган, дитта зоидага сеюмша мезоя бигъиза. Сеюмш бигъиз будай бародаро. Чанд моҳа бигъизаи? 4 будкадай бардаро 5 моҳш дромадай 5 моҳа бигъиз 3 та зоидага 2 та зоидага сеюмша мезоя бардаро. Навора то охир тамошо кунем. Подписаться, лайк, кабжахин дастгири шумо пешраи мост. Ина бардаро навора гоҳо тамошо кунем. Бардаро ҳами бардар мега ки ҳамира ман хидм ай фермаи Ҳоҷи Исмат Чапаев Калхозобод. Дар рафти я вақти дигам омада будем, як карпати калгов фурӯхта будем айн бардар. Ай Чапаев Калхозобод Ҳоҷи Исмат. Айн фермаи ҳамбур омадага мега саҳар бега шир медод мега гусолиша фурӯхтиян. Ҳами ай хидиш парода хидиш бил сементал буд фурӯхтиян. 12000 сомон ҳамира гусолиша фурӯхтагиам бардаро. 12000 сомон дар ҳаму 12000 диимзоишта шири хуб дошта. Бузои чанд литр шир мета? 20 боло. Гарян кам 20 мета ка саҳара бега. Фермада 23 литр мега 20 та гарян та мега ҳам қад баланд ҳам қад дароза. Қадш баланда дароза го. Бардаро номрои бародар хича мемонем, хидиш занг мезана, хидиш гам. Бардаро ина хиди бардар номроша мемонем, гарантия хиди бардар мегирен, гои беният гои хуб. Шохдор сементал меша. Ин шохдор сементал меша. Бардаро ина диде сеншад пародаш тоза сементал мегад. Номрои телефони бардар чанде? 803-350. Бардар имо занг бизанен, муомила кинен. Бардаро нархи ра мо мондем, хиди бардар нарша мемонад, баъд мо нигоҳ мекунем ягон қа муомила кинад. Мақсад хиди бардар рози нарша буга. Чанд сум мега камира? 20 боло да, 20000 боло. Бигъиза ка мақсад 5 моҳа бигъиза чи муомила ка подписчикои ма бисёр мегиранд да сементал гоҳи хуба я чарзонш ка ма бигиран охай хида ка. Чанд сум мегам? 20 бугу ина 20 боло 20 бугу. Не ака 18 бугу чи хела ка. 18000 бугу. Бо муомила хай ягон чи фикр ягон чи фуро. Хай ман хотири худам 18 бугу ман деке бисёр муомила надорам ягон шо мегзам. Ина бардаро 18000 сомон бардар ма хоҳиш кардам. Пешай навор бо ҳамин наворам гуфтум ша ки 18000 20 гуфт ма гуфтум 18 бугу. И бардар гош савдошо беният гои хубай да бо иншолло моро хабар мегира. Беният гои хубай бардаро ина савдо кинед мақсад бигирен. Уқа намефро мега ина 20000 муомила дора мега дастафка тарафи Ленинобод ҳаст мега да 20000. Хан тарафои химон боши ина 18000 сомон ягон чи мефроя. Ума нестим ки 3000 сомон фуром 4000 10000 3000 и бародар ягон чи мефрора мета. Худо нигабонатон касб кори аматон да барор мехом бигзор гоҳи хуб ша бигирен. 803-350 номрои бародар. То наворанда худо нигабонатон.